ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади пурра кӯчондани маркази маъмурии ноҳияи Нуробод аз деҳаи Камсамолобод ба як қатор маҳалҳои аҳолинишини он аз минтақаи зериобшавандаи нерӯгоҳи барқии Обии Роғун ба шаҳраки навбунёди Дарбанд ва дигар шаҳру ноҳияҳои кишварамон марҳила ба марҳила як қатор барномаҳои созандаро амалӣ намуданд, то ба ин васила иншооти ҳаётан муҳими хоҷагии халқ ва дигар инфрасохтори зарурӣ сохта ба истифода дода шавад. аз ҷумла давоми 34 соли соҳибистиқлолӣ дар қаламрави ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Нуробод ва маркази маъмурии он шаҳраки Дарбанд коргарони ташкилотҳои сохтмонӣ бо харҷи беш аз 1 миллиарду 350 миллион сомонӣ садҳо иншооти таъиноти гуногунро аз ҳисоби маблағҳои вазорату идораҳои ҷумҳуриявӣ ва дигар сарчашмаҳои сармоягузорӣ сохта ба истифода доданд. ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, сокинони ноҳияи Нуробод ва як рӯҳияи баланди ватандӯстӣ ва ифтихор аз дастоварҳои даврони истиқлол ба корҳои ободониву созандагӣ машғул мебошанд. дар дораи чорабинии ин ҷашн як қатор иншооти муҳими иҷтимоӣ ва инфрасохторӣ мавриди истифода қарор гирифтанд. аз ҷумла муассисаҳои таълимӣ ва тандурустӣ, майдончаҳои варзишӣ, пулу роҳҳо ва дигар иншооти зарурӣ дар сатҳи баланд бунёд шуданд. ҳамзамон саҳми соҳибкорони маҳаллӣ ва шаҳрвандони ватандӯст дар татбиқи нақшаҳои бунёдкорӣ назаррас аст. ҳар як фарди ноҳия кӯшиш дорад ки дар ободии маҳалли зист ва истиқбол гирифтани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ саҳм гузорад. маҳз истиқлол буд ки барои рушду пешрафти ноҳия ва беҳбудии сатҳи зиндагии мардум шароити мусоид фароҳам овард. имрӯз мардуми ноҳияи Нуробод бо шукргузорӣ аз фазои сулҳу субот ва таҳти раҳнамоии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сӯи ояндаи ободу дурахшон қадам мегузоранд. мо сокинони ин диҳори кӯҳанбунёд аз истиқлол ифтихор дорем ва кӯшиш менамоем ки бо меҳнати содиқона ва ваҳдати устувор дар ободии Тоҷикистони соҳибистиқлол саҳми босазо гузорем. маҳз аз файзу баракати истиқлоли давлатӣ ва ғамхориҳои роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳили дарёи Сурхоб маркази маъмурии ноҳияи Нуробод шаҳраки Дарбанд бунёд гардида, дар ин давра даҳҳо биноҳои маъмурии ташкилоту идораҳо инчунин дигар инфрасохтори зарурӣ аз қабили сохтмони роҳи мошингузару пиёдагар, хати обу барқ, чароғон ва асфалтпӯш намудани кӯчаҳо анҷом дода шуд. соли ҷорӣ дар раванди корҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Нуробод сохтмони даҳҳо иншооти таъиноти гуногуни хоҷагии халқ пешбинӣ шудааст. аз ҷумла идомаи корҳои сохтмонӣ дар бинои коллеҷи муҳандисӣ барои 650 нафар касбомӯз, сурат бахшидани корҳои сохтмонӣ дар бинои кохи фарҳанг барои 500 ҷойи нишаст, бунёди шоҳроҳи байналмилалӣ, пули мошингузари болои дарёи Сурхоб ва дигар иншооти ҳаётан муҳими хоҷагии халқ шаҳодати амалӣ шудани барномаҳои бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шарикони рушд ба шумор рафта, ҳамаи ин бунёдкорӣ барои боз ҳам беҳтар шудани шароити иҷтимоию иқтисодии кишвари азизамон пешбинӣ шудааст. ҳамин тариқ раванди корҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон рӯз то рӯз вусъати тоза касб карда, сокинони ноҳияи Нуробод аҳлона дар раванди корҳои созандагӣ саҳми босазои худро мегузоранд, зеро ин ҳамаи ободонӣ ба хотири зиндагии шоистаи мардум равона гардидааст.